ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Хонатеҷе, мардуми дурай ватан, ҳама каса хубен. Ирӯз 21 декабри соли 2024 хонаҳои ҷамъкардаро баҳри шумо реклама мекунем. То охир тамошо кунен. Барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, машин, хона, квартира, техника, пара чизе бошага рой кунед дар WhatsApp. навори баъдна реклама када фурӯшта мегзорем дар ютуб, тикток, инстаграм. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо када бутем. ирӯза наворда ҳастем бо нархи 65000 сомонӣ дар Балҷивон хонаи фурӯшӣ, бо нархи 135000 сомонӣ дар ноҳияи Восеъ хонаи фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, хонаи фурӯшӣ дар хулас дигар нуқтаҳои ҷумҳурии Торкистон. Баҳри шумо як дона трактори арзонам роӣ кардан. Хулас то охир тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе наворда лайкора бизанен, дар ҳамин канали ютубии мо подписатсия кунен. вақте ки мо навор кардем смс меравад. хулас ман навора сабт мекунам, шумо навора тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз ҳамин канали мо ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз ҳамин канали мо Савдо ТВ ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Хонатеҷе, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. айни ҳол мо дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Итоқ қарор дорем. тарафи Телмо наздики Сешанбе бозори шаҳри Ваҳдатда қарор дорем. омадем баҳри шумо навор мекунем. навора бо диққат тамошо кунен. нархи хонара дӯстон дар охири видео эълон мекунем. баъдан аз нархаш бохабар мешен. шумо аввал навора то охир тамошо кунен. адресҳои хонаҳоро пони шумода мефаҳмонем. баъдан нарха эълон мекунем. хонаи фурӯшии имрӯзаи мо дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Итоқ, тарафи Телмо наздики Сешанбе бозори шаҳри Ваҳдат. хона аслан дуэтажа, 6 сотих, 6 дар хона, мақсад 3 хона дар якум этаж, 3 хона дар дуюм этаж. масоати умумӣ обши 5 сотих замина ташкил метавад. рақамоша дар рӯи экрани шумо мебонем. хулас метавонед занг бизанед. хоб дӯстон, нархи хонаи имрӯзаи мо 500,000 сомонӣ, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Итоқда қарор дорад. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. бачаҳои азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки домдоми деэтажа дар ноҳияи Восеъ бари Султони Кабирда қарор дорад. пеши мактаби 10, 135,000 сомон. дар ин хонаро метавонем бихарем. бачаҳои азиз, ду хонагаҳай, балкон, кухни дора. рақамҳои дастӣ 963 ахир занг занед. об свет дора. ҷои зурай барои зиндагӣ кардан мешавад. мактаб, боғча, масҷид, беморхона, аптека ҳама пешида. хулас ҳамин ноҳияи Восеъра районаш дай. хулас дар шаҳраки ноҳияи Восеъ қарор дора. просто ака аз бонк қарз дора, ба ҳамин хотир савдош мекунад. ин хеле моменто мешавад, ҳолатҳои хеле ҳолатҳо бисёр мешавад. бачаҳои азиз, ба ҳамин хотир наворора сабр карда тамошо кунед. мо хонаҳои арзони қимат ҳархела мебинем ки шитоби каси сабр кард тамошо кард, мақсад мебинада хонара занг мезанад, мегирад. 135,000 сомон хеле хона намеёбем. бачаҳои азиз, ина занг занед, маслиҳат карда бигириншан. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чуртак 2 қарор дорад. ана ҳамин хона бояд дарҳол савдо карда шавад бо нархи 250,000 сомонӣ. масоати 6 сотих, 4 дар хона. ватсапшон рақамош 9892. хона қарор дорад дар деҳаи Чуртаки шаҳри Ваҳдат. хона навастройкаҳай, мақсад нав кардагенша. ба духонага ай Ваҳдат ё ай Душанбе алиш карда мешавад. ду хона ремонт кардаги, дуташ не. обши мақсад 4 дар хонаҳай, дуташ ремонтдору, дуташ без ремонт. ремонтҳои хонаро бинед чӣ хел фасон, хушрӯ бад нестай. ака дуташ коробкаҳай. маълумоти бештар дӯстон худотон бо занг зада оиди хона маълумоти пурраша бигирем. бачаҳои азиз,
лайко ра бизанед. Кадоме ки лайк намонда ҳатман ва ҳатман пабратски ба хотири меҳнато лайкора бизанед, подписатся кунед. Саудо ТВ канали мо ҳай гузашта дар ҷамъ бо хонаҳои арзон навор мекунем, тамошо кунед. Бовар дорам ки ай ҳамин канали мо ягон хонаҳай, ягон квартираи арзон меёбем бачаҳо азиз. мегзарем ба чорумин трактори фурӯшӣ. нафарое ки трактор хоҳиш кунед тамошо кунед. трактор UMZ роӣ кардан дар ноҳияи восеъ деҳаи Тугарагда қарор дорад. бо нархи 50,000 сомонӣ савдо карда мешавад. ана трактор мана трактор. трактор чотки фасон, ҳолати хуби техникӣ, ҳолати курида трактор қарор дорад. касе ки мехара ҳамроҳи худаш боз чӣ дорад? ёкин рака 4 баллон нав, коробка нав, мотор нав, рул гидравлик, ҳамроҳи худаш плуг дора, плугуш падарка. нархи трактора мегӯянд ки 50,000 сомонӣ мегӯем, муомилаи созам мекунемша. касе ки мехара ина марамад аз нӯи канали Хона ТЖ занг бизанед. мошинотона роӣ кунед, заминотона роӣ кунед, квартираҳотона роӣ кунед, хонаҳои фурӯшитона роӣ кунед. навори баъдина мо реклама карда баъри тамошобино пешниҳод бикунем, чунки бачаҳо хоҳиш мекунанд ки хонаҳора шумораи хонаҳора зиёдтар кунед. ҳар як навор 5 6 та нево 10 та 12 та чизе ки дорен роӣ кунед. мо баъри ҳамо одамои хонахар реклама бикунем бачаҳо азиз. кадомида замин дар корай нашоти масъала дар WhatsApp манависед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯше ки дар ноҳияи кушониёни шаҳри Бухтар қарор дорад. хонаи фурӯша ҳастае ки дар шаҳри Бухтар ноҳияи кушониён сентри шаҳрда пушти ҳукуматда қарор доштааст. видеора камтар ускорид кардем бачаҳо азиз. мақсад дароз буд давондем. камтар 4 хона 1 кухни 7 сотих замин. рақамҳои дастӣ WhatsApp ҳардаш мондагиай. хонара пардаш, қолинош, диванаш места ҳамроҳи ҳамино савдо мекунем. мегӯянд назди хона 2 садик 2 мактаб дорад. дар наздикии хона магазин 7 та мега. бозорча, садик, балниса, хулас ҳамаш ҳастай судам дар пеша мега. милисахонаву дигаро. хулас хона дар сентр қарор дорад, дохили шаҳрдай. нархи хона 430,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. алиши ба якхонага квартира болои сумон бутанд ки гарени сум важни мо намега. ба ҳамон хотир савдош мекунам. касоне ки серьёзи харидор ҳастанд метавонанд аз нӯи канали Хона ТЖ ҳамин шахсиятда муроҷиат бикунед. агар аз нӯи канали мо занг занед иншоалло ягон скидкаи гаренитон мекунам бачаҳо азиз, чунки хонара мо рекламада гузоштем бачаҳо азиз. лайкора бизанед. касоне ки агар мақсад хоҳиши қадр кардани наворои мора дора, наворда лайк бизана. просто медонем бисёри бачаҳомон, бисёри тамошобино эътибор наметан як дона лайка. мақсади лайкҳои шумора лайкотон як дастгирӣ аз тарафи шумо баҳри мо мешавад. аки канали мо канали мақсад зидди давлатӣ нест ки аз ҳисоби лайкҳо шумо зарар биёем бачаҳо азиз. ин лайкотон наворои мора топ да мебарорада. ҳамин чӣ хеле ки дар телефонҳои шумо навори мо пайдо шуд ва дар телефонҳои дигар шахсиятиҳо ҳам мақсад ҳамин наворо зиёд баромадан мегирад. чӣ қадар тамошобиниҳо зиёд шавад иншоалло хонаҳомон ба савдо меравад. дӯстони азиз, фақат дастгири шумо. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Балҷон. ана ҳамин мактаб дар наздикии хона дӯстон. мактаб камбуд надорад. деҳаи Дулона майдони ноҳияи Балҷумонда қарор дорад. 3 хона 21 сотих масоҳати калон. нархи хона 65,000 сомонӣ. шумо дар 65,000 сум ҳамин хонара метавонед бихарем бачаҳо азиз. рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона 59 69 да занг занед. хона 3 комната, аловхона, оғилхона, анҷомхона дорад. мактабу балниса дорад. об свет дорад дар пешаш. 7 гектар чарогоҳ дар пешаш қарор дорад. мақсад барои молу ҳол кардан места харошӣ. аз ноҳия то
خونه را 7 کیلومتر رحمان مسافت دارد. دوستان عزیز خلاص همی 3-4 سومنده داخلی شهر میتونین برین. چیزی که یافتیم روی کردن همشا نوار کردیم، برش ما پیشنهاد کردیم. خلاص نوارده فقط لایک بزنین. لایک بچو. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланд бошед.